хушхабар тамошобинони азиз, марҳамат дар бозори Корвон лайки кидс шуда шид. Ира бинен ҳамқа пояфзолои хушрӯ доранд. ҳозир аз наздик мерам, шумода нишон метиҳам, ҷудогонаям навор карда якта ба якта нархош катиб мефаҳмонамтона. Беҳад пояфзолошон хушрӯ. Мана марҳамат акция рафта истодай, чизе ки мегирен бо 2 пояфзол ё 3 пояфзол гирен, фарзандои шумора туҳфа интизорай. Беҳтарин сифат бо нархи дастрас дар лайки кидс тамошобино. Молошон ҳамаш моли туркӣ ва бори гуанҷӯай. Бозори Корвон тарафи пажарка, мана бинен охи чихо хушрӯ интихобошон. Бозори Корвон даян тарафи пажарка даян духтаро якм дарвоза дасти чап 4 қатор ряди офисо мешава. То охира биёен ряди офисо назди Корвон шоистай лайки кидс тамошобино. Ира бинен охи интихобшон беҳтаринай. Аз ҳамин размерои малютка сар карда то подростковира шумо размер меёбен дар иҷа барои фарзандотон. Хушрӯгиша диден? Мана ҳама намуд пояфзолои оригинал, пояфзолои эксклюзив дар лайки кидс шумора интизорай. Бинен охи иҷа бо игрушкачиҳошон набинен чӣ хел хушрӯчаанд. Духтарако ҳатман фарзандотона гирифта биёен. Касоне ки имконияти омадан надоранд, страничкашон ҳатметиб мекунем, подписатсия кунен, тез акция, тез новинка дар страничкаи хучон меброя. Дархост кунен, доставкатон мекунам. Ва духтаракои игрушкачиҳоро бинен, нигоҳ кунен чӣ хел игрушкачиҳои фасон. Медонед барои чӣ? Барои фарзандои шумо. ҳозир ман мефаҳмонам ки чӣ кор мекунен, анам хел игрушкара соҳиб мешавед. Бо шириниёшон набинен, вақте шумо харид кунӣ мебиёен лайки кидс, бо анам хел ширинӣ метиҳанд фарзандои шумода. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза даян 4 қатор ряди офисо магазини лайки кидс кушода шудагиай. дӯстони азиз, марҳамат ҳатман омада як бор тамошо кунед. касоне ки аз 2 ё 3 пояфзол зиёд мехара, соҳиби як туҳфача мегарда. бинен охи чӣ хел хушрӯ игрушкаҳошон. доставка низ ҳастай. ира бинен и декорша бинен охи чӣ хел хушрӯ. мана марҳамат пояфзолои фасон бо нархи дастрас. нархошон медонен аз 80 сомон то 280 сомонай. борошон ҳамаш бори Туркияю бори гуанҷӯ. доставкаям доранд. омада натонен муроҷиат кунен, дар равакак шумода доставка мекунен. охи ёра бинен чӣ хел хушрӯанд. пояфзоло ҳам духтарона ҳам писарона. ва духтароира бинен охи чӣ хел хушрӯчаай. ина барои ид беҳтарин новинко дар лайки кидс омадагиай. духтаро лайки кидс нав кушода шид дар бозори Корвон. марҳамат биёен 240 сомонай. нигоҳ кунен турецки тоза чандта расветка дора. мана бинен иша хушрӯ. бо инаи моделакушона бинен охи чӣ хел фасонанд. ино чанд пуланд? ана ино бо 130 сомонай. духтаро иҷода чанд намуд. бо инош бо 100 сомон будай. диден нархора чӣ хелай. дар ин нуқтаи савдо дар лайки кидс тамошобино аз 80 сомон нархошон сар мешава. марҳамат биёен. бо як хушхабари дига ина ки шумо биёен мисол 2-3 та пояфзол харидорӣ кунен, аз анамин мишкачиҳои фасон намха игрушкачиҳои хушрӯ якта туҳфа мегира кудаки шумо. ира бинен охи чӣ хел хушрӯчаанд. мана марҳамат иша хушрӯ. беҳтарин варианто бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза. духтаро ҳами якм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап 4 қатор ряди офисо. ҳами ряди офисо то охира биён. духтаро Корвон шоис магазинтон 883 983 контейнер. духтаро пурсед лайки кидса шумода нишон метиҳанд. нав кушода шудай. духтаро бовар кунен тамоми намуди пояфзолои люкса шумо аз ҳамин нуқтаи савдо пайдо мекунен. нархошон бошад аз 80 сомон то 280 сомонай. новинка оригинал беҳтарин сифат. хушрӯгии пояфзола бинен тамошобино. марҳамат лайки кидс кушода шудагиай дар бозори Корвон. беҳад сифатҳои олӣ доранд пояфзолошон. ира бинен охи 90 сомон бовар мекунен. 90 сомон беҳад хушрӯ. иш чанд сумай? инам иам 90 сомон. фасониша диден ҳамаи борошон бори гуанҷӯ Туркия. беҳтарин сифат доранд. сифатишта гарантия. моделакора бинен ҳар хелая. ина иҷада бо ҳастаи ино. ира бинен ё чанд сумаян? 150 150 сомон. тамошобино дар лайки кидс шумо аз 80 сомон то 280 сомона пояфзол пайдо карда метавонен. инакоша бинен охи ва и прадора бинен детскиш омада. қа хушрӯане. ино чанд пулиян?
120 сомон. Ина фасониро диден духтаро. Беҳтарин вариантотон ёфтагим. Бо медонен агар ки 2 та 3 та появзол шумо харид кунед, 1 та игрушкача падарка мегирен. Мягкий игрушкаи фасон. И чанд сомай? 150 сомон. Ина барои ид омадани бошен духтаро биёен. Леки омада натонен, нависен доставкатон мекунанд. Иҷада ҳам духтарона, ҳам писарона, ҳама намудуш аст. То подростковира размер меёбен. Иша бинен. Иша 18 хушру. И чанд сомай? 130 сомон. И 130 сомон фасониша диден. Мана хушругиша диден охи духтаро 130 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза даян духтаро дасти чап ҳам якм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап чорум қатор рияди офисо марҳамат то охира биён рияди офисо то охира биёен 983 контейнер Корвон шоис наст агар бари ҳавайда лайки кит сайт тамошобина магазини нави лайки магазини кудаконаш даётон боша ман аз сиёмамол навор гирифта будам ина кудаконаша дар Корвон кушодагиян биёен аз наздик бинен интихоб хеле ва хеле зиёдае охира бинен духтарако бовар кунен и хеле моделои ягон ҷода нестай ина эксклюзивни пояфзолакҳои хушрӯ агар гирифтанӣ бошед барои фарзандотон биёен лайки китс як бор бинен ин магазин нав кушода шид ира бинен охи чихе хушрӯчанд 11 намуд тигрёвка омадай ҳамаи ҳамино борои оригинал 220 сомон мана ҳамаш эксклюзив дига ҷода нестай лекин лайки китс да меёбен духтарако бо касоне ки аз иҷа 2 та пояфзол харидорӣ мекунанд як таи дига туҳфача фарзандои шуморо интизора ира бинен чихе хушрӯ як бор туҳфаотона нишон диҳен мана игрушкаҳочаошона бинен охи чанд намуд доранд мана метавонен биёен духтаро ё ки дархост кунен доставкатон мекунанд мана иноша бинен хушрӯа кӯдако хурсанд мешаванд ҳам пояфзол мегирен шуна ҳам падаркаша мисол ино бепул шумода метиҳанд диден беҳад хушрӯ иҷада чихеле гуфтум тигрёвка беҳад моделош бисёрай 220 сомони тигрёвкаҳои новинка аслан дар лайки китс аз 80 сомон сар меша нархошон қимат 280 сомонай мана ина 280 сомонара диден вайра бинен охи чихе хушрӯай духтаро медонен то подросткови размера метонен дар инҷа пайдо кунен аз ами размери малютка то подростковира размер ҳастай бовар кунен духтарако лайки китс да пояфзолошон ишаишда хушрӯ нигоҳ кунен барои ид барои наврӯз метавонед аз анами нуқтаи савдо омада харидорӣ кунен нав кушода шидаи нигоҳ кунен чихе фасона и чанд та расветка дора нархшон 130 сомон мана марамат туфличаҳои фасон ба санушкаҳои хушрӯ гирифтанӣ бошен ҳатман лайки китс биён хушрӯгиша бинен охи духтаро қаҷибакае размеро ҳамаш ҳастай духтаро ва ёша бинен ё чампул иам 130 сомон будай диден духтаро инаи моделакошам 130 сомон мана беҳтарин варианто иам 130 сомон ира бинен мана марама духтаро биёен бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап чорум қатор рияди офисо то охира биёен ҳамин рияда Корвон шоис пирсен нишонтон метиҳантона бари Корвон шоисда лайки китс кушода шудагиай мана ина ино бо малюткаҳо дабда ё чанд пулан вай ира бинен охи чихе хушрӯ 110 сомон мана 110 сомон мана ишчи ишам 110 сомон мана инакша бинен охи чихе хушрӯчай марҳамат пояфзолои оригинал дар кортон боша хушрӯ эксклюзив ки дар дигар ҷо нестай пас магазини нав биёен лайки китс як бор ира бинен духтаро липучка кроссовкиҳои фасон барои фарзандои шумо дар лайки китс омадай нигоҳ кунен чихе хушрӯ лайки китс хабар дорен дар бозори Корвон магазини нав кушода шудагиай бо номи лайки китс марҳамат нигоҳ кунен охи ҳам қапояфзолои хушрӯ ҳам духтарона ҳам писарона дар ин нуқтаи савдо ҳастай нархошон аз 80 сомон то 280 сомонай нархои ино чанд сомай 130 сомон бинен чихе хушрӯай ана бад ва ира бинен барои ид ва беҳтарин вариант барои ид барои писаракотон биён харидорӣ кунен беҳтарин вариантай нархошон чандай инамуча 200 сомонай лекин я намуд фасонай духтаро бигирен пушаймон намешавен ана оз ини моделша нишонтон метиҳем мана моделои эксклюзив моделои фасон
اینا برای مدنیکای شما میتوانن اومده از لایکی کیتس خریداری کنن. انا ایجاده بو نگاه کنن چند نمود اخیر ببینن ما کسیم کچورای قفسونه اینو چند پلان 110 سومون ندیدن. از این بور سویتکا هستای من این سویتچم خوش رو دیدن 30 خلاصه оригинал ай бувар мекунен ҳама намуди появзоле ки дар ануми нуқтаи савдо мебинен ҳамаш бори туркию бори гуанҷу сифатҳои олишанд. нархшон бошад нархи дастрас ҳам бачагонаш ҳам духтаронаш вариант хеле ва хеле зиёдай. мана ин бачагиёра бинен да ина ҳамино чампли ва ира бинен қа хушрӯ 95 сомоне мана 10 тара светка дора бора светкошона бинен чиха фасонай мана 95 сомон. бозори корвон тарафи пажарка духтаро якум дарвоза ки дромаден дасти чап гарден духтаро чорум қатор яди офисо то охира биёен магазини корвон шоист аз настон меброя бари корвон шоиста лайки китсай марама духтаро борошон беҳад зиёдай интихоб хеле васеай леки агар омада натонен бинависен доставкатон мекунан. ва духтароира бинен чихи необычный хушрувай нархаш 90 сомон мана марҳамат беҳтарин нарх беҳтарин моделако дар лайки китс ин магазин нав шуда шудагиай духтарако биёенда ҳам появзолои хушрӯ омадай бовар кунен аҷоибот ина иша бинен бо 90 сомон мана диден барои фарзандои шумо сезони ҳамино омад ина барои ид мегирен барои садик мегирен барои берунпӯшак мегирен ё ки меҳмонравак ҳатман лайки китс биёен аз 80 сомон сар карда то 280 сомона появзол дар лайки китс шумора интизорай иша бинен и хушрува и чанд сомон 100 сомон иш бо 100 сомон будай фасониша диден духтаро мана туҳфаям барен варианти беҳтарин бо касоне ки тамошобинони азиз касоне ки барои савдо мегиранд бо арзон мешад касоне ки барои савдо мегиранд духтаро биёен ино бори хичонай дасти аввалай биёен бо нархи арзонтар шумода метиҳан агар барои савдо гирен. баъд бо як чизи дига духтаро касе ки 2 та 3 та харидори 2 та 3 та мехара як та дига туҳфа интизорай як бозичак фасон як игрушкачак фарзанди шумода падарка мешава. ина диден иш чанд сомая иш 130 сомон ира бинен охи чиха хушрӯчаяй бовар кунен и корейский стил аз ин сиёҳшам ҳастай мана сиёҳакоша биненда чиха хушрӯ баъд иҷода боина ин намудако ҳаст иё чанд план камушка дорако иёям 130 сомон мана иноша бинен мана корвоншоис назди корвоншоис дай лайки китс тамошобино корвоншоиса ҳама аллакай худаш медона лекин агар наёфтен биёен бозори корвон тарафи пажарка якум дарвоза ки ворид гаштен духтаракои азиз якум дарвоза ки ворид гаштен дасти чап чорум қаторияди офисо то охира мебиёен духтаракои хушрӯ назди корвоншоиста анамхел лайки китса пайдо мекунен тамоми намуди пояфзол ҷада бо нархи дастрас пояфзолои фасон духтаро пояфзолои хушрӯ ҳам духтарона ҳам писарона иша бинен охива ира бинен духтаро и чанд сомай 130 сомон ина нархшам гарон нестай ира моделакша бинен охи чиха хушрай баъд муҳимияй ки борошон ҳамаш оригиналана сифатҳои беҳтаринан удобнян барои фарзандои шумо беҳад бароҳатан. тамошобинони азиз агар хоҳем фарзандотонда анамхе пояфзолои фасони оригинал харидорӣ кунен адидасои хушрӯ пас магазини нав кушода шудагиай хабар дорен лайки китс дар бозори корвон марҳамат биёен ира бинен чиха хушрӯчаян бо медонен агар 2 ё 3 пояфзол харидорӣ кунен фарзанди шумода як игрушкача падарка метиҳанд ира бинен чиха хушрӯчаяне 130 сомон нархошон духтаро ин модело 130 сомон аслан нархои ино аз 80 сомон сар мешавад то 280 сомонара мана баъд ана ин модела бинен чиха хушрӯнай ки фасон и чанд плай иям 130 сомонай ино качествошда гарантия метиҳанд ҳамаш падбрендай сифатҳои хеле ва хеле бақуввати хушрӯ мана иноша бобинен чиха фасончаян 100 сомон будай диден 100 сомон ина иҷода бисёрай духтаронашам писаронашам иҷода вариант хеле зиёдай мана биёен ина иноям 100 сомон диден ира бинен качестваша бинен худаш мефаҳмем худтон мефаҳмем ки чиқа бақувватаки хушрӯай ина 110 сом ина ин 110 сомон
бозори Корвон духтаро тарафи пажарка якм дарвоза дасти чап чорум қатор. Ина моделам диден Луи Виттони хушру чорум қатор ряди офисо духтаро назди Корвоншо истай ҳам чорум қатор то охира биёин назди магазини Корвоншо иста лайки кидс шуда шудагиай ҳатман омада пояфзоллоро тамошо кунен интихоб кунен ва ира бинен қахшичае мана 90 сомон будай бо дидин качествора бинен хич хушруай духтаро бовари дору маъқултон мешава бо чихеле гуфтум касе бо харидорӣ мекуна туфа мегирад тасета агар харидорӣ кунен соҳиби як игрушкачаи фасон меша фарзанди шумо и 100 сомон мана ин 100 сомон шубиша диден борошон хеле зиёдай духтаро интихоб беҳад зиёдай ассортименти ёра бинен хич хеле зиёдай мана омада аз наздик бо тамошо кунем 130 сомон духтаро фасониша диден анами намуд пояфзолакои фасон дар лайки кидс омадай аз ин бо медонан чанд та расветка ҳастай чанд модел ҳастай аз ин бо голдш ҳаста серебристия и ана бо голдш ҳаст бинен чихо хушручая 130 сомонӣ ана баъд ана инора бинен вай ёра бинен охи қа хушручан ино чанд пула ино бо 90 сомон будян мана марамат дар кортон бошад лайки кидс биёен این مغازین ناوک شدگیام با خوبیش میدونن در چای 2 یا 3 پایافزال خریداری کنن یک میشکچای دیگه دا فرزند شما دا پدرکا میتن ای قب سبوک خشروایه ای چند سمای 110 سومون با درجهش سبوکا که براحت ای دکترو من مرامت برای فرزنداتون میتونن خریداری کنن 110 سومون پایافزالای نقطه سودا از 80 سومون سر میشه تا 280 سومونه انا 110 سومون منه ایشم خشروه аҷоибот диден духтаро миу будай мана нархш 110 сомон и расветка дора ё не аз ин ай бо расветка ҳастай тамошобино марамат хоҳен бо расветкаошаш мода мепартоян бинен ина тамошобино страничкаи хичона отметить мекунам навк шудагиани магазина рақамашонам мемонам дар рӯи экран марамат агар хитон омада натонен муроҷиат кунен доставкатон мекунам ана ино чанд сумай ана ино воймош ана ёям диден 280 сомон оригинал беҳад хушрӯ ана баъд бо ҳастай иҷада духтарако ай бо ини цвечан будай ино чанд сумай ия қасабукай 110 сомон бовар кунен духтарако ба дараҷаш сабука ки хушрӯай ира мегирен чанд қа мепӯша гудактон мана марамат беҳад бо ягон каси дига да метиен савоб мешава духтаро барое ки хушрӯвай ҳичи намешава мана и чанд сумай ишам 110 сомон ина хитон дидестен духтаро чихе моделакаш фасонакай мана бори дигар такрор мекунем лайки кидс назди Корвоншо истай тамошобино ба осонӣ пайдошон мекунен ҳамин магазини Корвоншо ист ки ҷодай гуфта пурсен савдогаро нишонтон метиҳан якм дарвозаи пажарка ряди офисо охира бинен духтарако аллакай харидорошон омадиам бо иҷада креслача доштиам барои харидоро диден иққахшича ира харидя бачам ира бинен охи чиха шлёпкачои фасон дар лайки кидс страничкашон отметить мекунам мана марамат метонен кӯдакотона гирифта лайки кидс биёен духтаро анамхе барои ид пояфзолакои хушрӯ харидорӣ кунен нархошон аз 80 сомон то 280 сомонай